барномаи интихоб чӣ тавр кор мекунад? барномаи интихоб процедураи апдейт лейблро ҳар боре ки истифодабаранда дар майдони байрақча ё мавқеи калид пахш мекунад иҷро мешавад. коди процедура CHK Color мебошад. процедураи CHK Color ҳангоми пахш кардан дар байрақча иҷро мешавад. ранг. пеш аз ин процедураи CHK Color процедураи апдейт лейблро ҷеғ мезанад. кадоме ки ташкил кардани онро баъдтар меомӯзем. бо тасвири аналогӣ пеш аз пахш кардан дар болои элементҳои боқимондаи интихоб формаи FRM Options процедураи Update Label ногузарона иҷро мешавад. модоме ки шумо онро ҷеғ задед, дар коркарди ҳодисаи клик, инчунин барои ҳар як байрақчаҳо ва элементи калид коди процедураи Update Label. процедураи Update Label коркарди ҳодиса намебошад, зеро ки шумо онро бо ёрии оинаи диалогии Add процедур, яъне ки иловакунии процедура сохтед. фарқи байни ин ду процедура, чӣ хеле ки мегӯем процедура CMD Exit Click ва процедура Update Labelро фаҳмидан хеле зарур аст. якум, ин коркарди ҳодисаи клик барои объекти CMD Exit мебошад ва ба таври автоматик пеш аз ҳодисаи нишондодашуда иҷро мешавад. шумо барои иҷроиши он ба таври ошкор кушодан эҳтиёҷ надоред. барои чӣ? барои он ки забони Visual Basic нишон додани коркарди ҳодисаро имконият дорад. инчунин маънӣ дорад ки идоракунии коркарди ҳодиса ба ихтиёри худ мегирад ва пурра аз шумо пинҳон мекунад. аз тарафи дигар Update Label коркарди ҳодиса намебошад ва барои он ки ин процедура ягон вақт иҷро нашавад, шумо онро бояд бо таври ошкор ҷеғ занед. ин оператор процедураи Update Labelро иҷро мекунад. шумо барои ҳар 6 коркарди ҳодисаи клик барои элементи интихоб формаи FRM Optionsро дохил кардед ва бо ҳамин роҳ иҷрошавии процедураи Update Label таъмин кардед. дар натиҷаи дилхоҳ аз онҳоро пахш кардан. эълонкунии тағйирёбандаи инфо. якумин оператори процедураи Update Labelро шумо тағйирёбандаи инфо эълон кардед. дим. ин калима дар забони Visual Basic барои нигоҳ доштан ва инфо номи тағйирёбанда мебошад, кадоме ки дар оянда барои сабт кардани қиматҳои сатри истифода бурда мешавад. эълонкунии тағйирёбандаи LFCR. дар оянда дар матни процедураи Update Label эълонкунии тағйирёбандаи LFCR лозим меояд. баъд шумо ба ин тағйирёбанда қимат мебахшед. CHR13 ва CHR10. ин символи мувофиқи баргардондаи навард дар символи дохилкунии сатр мебошад. чӣ хеле ки шумо ба тариқи ба он бовар мекунед ки тамғаи, яъне ки этикеткаи LBL Choice дарозии сатрро ба якчанд сатр зиёдтар мекунад. символи баргардондаи навард ва кӯчондаи сатрро пешкаши шумо тақсимоти барои худ лозима, яъне дарозии сатрро медиҳед. санҷиши хосияти value байрақи чекбокс. бо ёрии конструксияҳои, яъне сохти if then else ва end if процедураи Update Label хосияти value байрақи CHK Sound, яъне овозро месанҷад.